печати задагишон адина кудако кандия. Ман ба гирифтам амиҷа дуро вардамш мондамш. ин зан наметавонад ба манзиле ки дар он бештар аз 10 сол зиндагӣ кардааст дарояд, зеро бо қарори додгоҳ ордер ё санаде ки ҳаққи зистан ба ӯро медод бекор карда шудааст. соли 2012 сол амиш хонара ҷаноби олӣ ба як қатор хизматчиёни ҳарбӣ хона дода буданд. Шӯи манам бенасиб нагашт, ба ӯрам ҳами хонара доданд. Ай соли 2012 ина то ҳозира ними фарзандомон қатъи нами хонада зиндагӣ дорем. Шӯи ман 2014 сол вай нафақа биромадам. ба қавли Гулнора, шавҳараш Шавкат Зокиров бештар аз 20 сол дар нерӯҳои марзбонии кишвар кор кардааст ва қарори додгоҳ дар мавриди берун кардани онҳо аз манзилашон одилона нест. мо ҳами сабаби бароварданмона намедонем. Барое ки ҳами хонада шиштагӣ будем ки омадан ва як варақ мада нишон дод. Вақте ки шувошона да ҷанги фархевай ворух куштан, ҳамон момент ҷаноби оли супориш додиянд ки ҳами занакора хона тиен. Ана ҳамун яке ҳамун хонаи мора гирифтиянд, да яке ҳамун занакҳо додагиянд, мо хабардор нестем. тарафи дигари баҳс дастгоҳи раисҷумҳурии Тоҷикистон ва қушунҳои сарҳадии Кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон аст. онҳо дар аризаи даъвоии худ аз ҷумла асос пешоварданд ки дар пайи гузарондани санҷиш маълум намуданд Шавкат Зокиров баъди аз кор баромадан соли 2014 ҳамроҳи хонаводааш ба Русия рафта шаҳрвандии ин кишварро қабул кардааст ва хонаи хидматиро ба иҷора додааст. Гулнора Зеваршоева мегӯяд, барои беҳбудии вазъи зиндагӣ ба Русия рафта буданд ва ҳангоми дар он ҷо буданд дар манзилашон хушдоманаш ба сар мебурд. чанде аз ҳамсояҳои ин зан дар номаи зиндагии онҳоро дар ин манзил тасдиқ карданд. мақомот манзили хидматии баҳсиро ба ҳамсари яке аз хидматчиёни ҳарбӣ ки дар муноқишаҳои марзии Тоҷикистону Қирғизистон даргузаштааст доданиянд. шавҳари Гулнора ҳоло дар Русия аст. худи ӯ ҳамроҳи 3 фарзанди ноболиғаш дар манзили хешу наздикон ба сар мебарад ва тақдири сарпаноҳаш норӯшан боқӣ мондааст. як ҳуқуқшиноси мустақил ба Радиои Озодӣ гуфт, хидматчиёни ҳарбӣ баъди ба нафақа баромадан ҳаққи идомаи зистан дар манзили хидматиро доранд ва дарёфти шаҳрвандии Русия асос барои бекор кардани санади иқомат намешавад. ҳамсуҳбати мо гуфт, вале хидматчии ҳарбӣ бе иҷозаи соҳибмулк, яъне дастгоҳи раисҷумҳур ҳақ надорад манзилро ба иҷора диҳад ва баъзе паҳлӯҳои ин баҳс ниёз ба таҳқиқи бештар дорад.